салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед ва ташаккури зиёд ки дар тӯли 2 рӯз мо аллакай 3000 нафар шудем ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем ки 5000 нафар шавем ва барои 5000 нафар шудан 10000 дига намераса. Барои ин бародаро дар канали мо обуна шавед, зеро бо мода мотиватсия мешавад ки тез видеои ворзиши пешкаши шумо намоем. Агар дар канали мо обуна шуда бошед, дар видео лайк монда бошед, мо оғоз мекунем видеои имрӯзара. дӯстони азиз, имрӯз се варзишгари тоҷик намояндагони клуби Ахмад Таҷикистан Тим Байонов, Азам Ғафуров бо варзишгари рус Мансур Хатуев дар вазни 57 кг, Маъмур Ҳамдамов бо варзишгари қазоқ Георгий Кичигинидар дар вазни 77 кг ва Берӯз Зуҳуру бо варзишгари озарбойҷонӣ Турал Рагимов дар вазни 66 кг дар яке аз турнирҳои машҳур СА баромад хоҳанд кард. бояд гуфт ки аллакай маросими вазнкашӣ ва рӯбарӯшавии варзишгарон гузашт ва мусобиқа бошад имрӯз соати 17 бо вақти Москва барпо хоҳад шуд. ба варзишгарони тоҷик танҳо муваффақиятро таманно мекунем ва умедворем ки як муҳорибаи хотирмон пешкаши мо мухлисони варзиш мекунанд. дӯстони азиз, ҳатман варзишгарони тоҷикро дастгирӣ кунед, чун дастгирии мухлисон ба онҳо боз як нерӯи дигар дода барои ғолиб шудан зиёдтар кӯшиш мекунанд. шумо метавонед ин муҳорибаро дар сайти дар рӯи экран баромадааст тамошо кунед. бояд гуфт ки ин транслятсия сумакӣ аст ва 300 рубли русиро ташкил медиҳад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, дар канал обуна шавед. хайр, то видеои навбатӣ. To the welterweight division. Welcome from Dushanbe, Tajikistan, Mamour Hamdamov. What a welterweight contest this is. Tajikistan versus Kazakhstan. Mamour Hamdamov versus Georgi Kishige. Welcome from Dushanbe, Tajikistan, Bekruz Sukurov. Tomorrow night, Azerbaijan versus Tajikistan. Bezruk Sukarov versus Turul Ragimov. To the flyweight division, our main event of the prelims. Welcome from Kulya, Tajikistan, Azam Gafurov. Moscow expect flyweight fireworks tomorrow night. Azam Gafurov versus Mansur Hatuev.